ина салом дӯстони азиз, як дарси муҳим барои шумо нишон медиҳам ки не терморегулятор чизе ки ҳаматон медонен вақте ки ами гарм температура ами ки гарм ки шава мекиша хичайнами ана нигоҳ кана инҷа тангача дидем тангачара бисёри радиатора дтаи ам ҳастай ана ятайга градусош ҳастай 95 то 110 градус 150 то 160 нигоҳ ки чиро лавози мекуна вақте ки ҳами друг мисол отказ мекуна барои отключени киштани мисол бояд хичадамт яку ана и запасной входчай и ки отключени кад и мисол градус агар 110 градус боша ами гарми температура 110 градус боша отключени мета мекиша хича анами ҳола анами роҳа гуфтам барои шумо нишон диҳам гуфтам ҳар яктата бифаҳмонам хоб зинда ва сарбаланд бошед хушсадо канали мо ва хӯрик наванд